ҳукумати Тоҷикистон шартномаи ҳамкорӣ бо ширкати чинии хенанҷуния гурӯҳи холдингӣ оид ба навсозӣ ва роҳандозии корхонаи истеҳсолии аммиак ва карбамидро ки дар асоси ҷамъияти саҳомии кушодаи Азот ки 3 сол пеш баста шуда буд, лағв кард. сабаби чунин тасмими ҳукумат иҷро нагаштани ӯҳдадориҳо аз тарафи ширкати чинӣ унвон шудааст. ягона корхонаи истеҳсолии нуриҳои минералӣ дар кишвар ки дар шаҳри леваканди вилояти хатлон қарор дорад, дубора бесоҳиб монд. ин корхонаро ҳукумат баъди боздошти соҳибкори маъруф Заид Саидов аз писараш Хайрулло Саидов тасарруф намуда давлатӣ карда буд. ин корхона соли 2001 аз тарафи Заид Саидов ва миллиардери украинӣ Дмитрий Фирташ хусусӣ карда шуда буд. он замон 75% саҳмияҳои ҷамъияти саҳомии кушодаи Азот ба Дмитрий Фирташ, 20% ба ҳукумати Тоҷикистон ва 5% он ба писари Заид Саидов, Хайрулло Саидов тааллуқ дошт. баъди қатъи интиқоли гази Ӯзбекистон ки корхона бо он фаъолият мекард, идомаи истеҳсолот дар он ғайриимкон гардид ва аз кор боз монд. баъди боздошти Заид Саидов ки мутаносибан дар ҳамин давра Фирташ ҳам аз тарафи ҳукумати Украин зери таъқиб қарор гирифт ва ба хориҷ фирор кард, ҳукумати Тоҷикистон тамоми моликияти корхона бо шумули таҷҳизоти нави воридкардаи сармоягузори украиниро давлатӣ эълон кард. мақомоти имрӯзаи кишвари Тоҷикистон на танҳо он дороиҳо ё завод ва фабрикаҳое ки аз Заид Саид ё аз дигар тоҷирон ба яғмо гирифтааст ё ин ки тасарруф намудааст, натавонистааст онҳоро ба идомаи кор таъмин намояд ё ин ки онҳо дар аввал кор мекарданд ва пас аз ин ки аз тарафи давлат ё ин ки наздикони оилаи раис ҷумҳур ба монанди Фароз тасарруф мешаванд ва онҳо идома намекунанд. барои чӣ? барои ин ки инҳо танҳо ҳар корхонаро аз берунаш нигоҳ мекунанд ки як корхонаи бузург аст, ҳатман ягон манбаъ дорад. ман як листи тартиб додам ки аз соли 2013 ба ин тараф беш аз 121 сармоягузоре ки дар Тоҷикистон сармоя гузоштанд ва тақрибан 90% онҳо Тоҷикистонро тарк карданд. ё ин ки аз тарафи оилаи раис ҷумҳур ё аз тарафи худи ҳукумат ки албатта тавассути оилааш ин корро анҷом медиҳад сурат гирифтааст. ва табиист ки ин масъала як масъалае аст ки мустақиман ба афроди оилаи раис ҷумҳур ё ба афроди оилаи раис ҷумҳур яъне иртиботи мустақим дорад ва инҳо ҳамааш равандҳое ҳастанд ки иқтисоди Тоҷикистонро дар поёнтарин сатҳ қарор медиҳанд ва мардум боз ҳам ба Русия ва боз ҳам берун аз Тоҷикистон барои кору зиндагӣ мераванд. ин ягона коре аст ки ин ҳукумати имрӯза барои миллати тоҷик тақдим кардааст ва ин кор то вақте ки инҳо сари қудрат ҳастанд албатта идома пайдо мекунад. чуноне ки амалҳои редерии Фарозро мебинед ки аз шимол то ҷануб то тамоми манотиқ ҳатто дар Бадахшон ҳам ширкатҳое ки аз инҳо яъне ки афроди оила аст ба чунин яъне ки чуру чаповул ба дуздиву редерӣ яъне ки идома дорад. ин як кори عادی و طبیعی است برای این عائله‌ای که فعلا حکومت در دست اینهاست. سپتامبر سال 2016 بین حکومت تاجیکستان و شرکت چینی خینانجونیا گروه خالدینگی شرطنامه همکاری عاید به نوسازی و به کاراندازی این کارخانه امضا گردید. طبق آن شرکت چینی موظف شد برای بازسازی یگانه کارخانه استحصال نوری‌های مینرالی 360 میلیون دلار سرمایه گذاری کند. طبق این سازشنامه 50% پیلوس یک سهمیه کارخانه به شرکت چینی و مابقیش به حکومت تاجیکستان تعلق گرفت. اما طبق اطلاع مقامات شرکت چینی تا حال مسئولیت به دوش گرفته را اجرا نکرده است. یکی از شرطهای سازشنامه این بوده که کارخانه به فعالیت با انگشت گذارد. حالا انتقال گازی ازبکستان از سر گرفته شده است و حکومت از نیت برگردانیدن فعالیت جمعیت سهامی کشاده آزاد به انگشت هم دست کشیده است. در همین حال قبورهای انتقال گاز به این کارخانه قسماً کار ناشایم و قسماً دزدیده شده اند. سرمایه‌گذاری نوی آن که حالا حکومت به جستجویش پرداخته است باید قبورهای گازرسان از یاوان تا لیبکند را از نو برقرار کند.
сармояе ки ҳукумат мегӯяд бояд барои ба кор даровардани корхонаи истеҳсоли нуриҳои минералӣ ҷалб шавад, $350 миллион ташкик медиҳад. коршиносон ба ин назаранд ки бо дар назар дошти муносибати мақомоти Тоҷикистон бо сармоягузорон, аз ҷумла бо Димитрий Фирташ ва Заид Саидов, дар гумон аст ки сармоядоре ба харидани ин корхона ҷуръат кунад. ба фикри ман корхонаҳое ки аз Заид Саидов ва шариконаш тасарруф шуд, яъне ғасб карда шуд, дуруст фаъолият накарданаш асосан сабабҳои зиёд дорад, лекин ду омил дорад: омили психологӣ ва омили иқтисодӣ. сабаби психологии дуруст фаъолият накардани ин корхонаҳо дар он мебошад ки хеле ки умуман маълум аст, дӯст ё роҳзан моликияте ки бо роҳзанӣ бо дуздӣ ба даст меорад, тез аз даст медиҳад. яъне соҳибони нави ин корхонаҳо бе заҳмат, бе меҳнат ин корхонаҳоро ба даст оварданд ва барои ҳамин ҳам дилашон намесӯзад ба фаъолияти давомноки ин корхонаҳо. сабаби иқтисодиаш дар он мебошад ки ҳар як соҳибкор пеш аз кушодани ягон фаъолият, ягон корхона, ҳама тарафи онро хуб меомӯзад, ҳама рискҳои онро, фоида ва зарарҳои онро хуб меомӯзад ва дар вақти дучор шудан ба мушкилиҳои иқтисодӣ ва аллакай пешакӣ каме бошад ҳам медонад ки чӣ хел аз ин мушкилиҳо барояд. боз як сабаби иқтисодӣ давомнок фаъолият накардани ин корхонаҳо дар он мебошад ки ҳар як корхонае ки ғасб шудааст, гӯем ки аз боварӣ мебарояд, яъне шарикони ояндаи он ба он бовар намекунад ба фаъолияти он. ҳамин сабаб мешавад ки мисол гӯем ки бо он риштаҳои иқтисодие ки бо дигар бо корхонаҳо ин корхона насб шудааст канда мешавад, яъне фаъолияти самараноки он канда мешавад. аз таърихи навини Тоҷикистон мо медонем ки баъди мисол ҷанги шаҳрвандӣ бисёр корхонаҳо ба дасти қумондонҳои саҳроӣ гӯем ки боевикҳо ғалтиданд ва ин корхонаҳо қариб ҳамаш 99% дар муддати кӯтоҳ тамоман вайрону валангор шуданд. ки соҳибони нави ин корхонаҳо на малакаи соҳибкорӣ доштану на ягон саводи иқтисодӣ. барои ҳамин онҳо асосан ҳатто баъзе гӯем ки таҷҳизоти ин корхонаҳо оҳанпора спорданд, ба металлолом спорданд. яъне дар умум гӯем сабаби иқтисодии он надоштани малакаи корӣ ва саводи иқтисодии соҳибони нави ин корхонаҳои ғасб шуда мебошад.